Ассалому алайкум, бинандагони гиромии барномаи лазиз бо тахонияло будин. Имрӯз даъват намудем ба барномаи лазиз сарояндаи ҷавон Парвина Сайфуллоева, ҳам гӯем ки донишҷӯи курси чоруми консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед ба барномаи лазиз. хуш бошед. аввалан саломи худро ба кулли тамошобинони барномаи лазиз мерасонам. саломат бошед. Ташаккур ки шумо даъвати моро пазируфтед омадед ба барномаи мо. хуб, имрӯз ҳамроҳи шумо чӣ хӯрок мепазем? Чӣ аст номи хӯрок? Чӣ ном дорад? имрӯз дар барномаи лазиз мо хӯроки кабоби гӯшти бо картошка мепазем. Кабоби гӯшти. Хуб, бин ман ба шумо ёрдам кунам камкам. имрӯз кӯмак мекунам ба шумо. Корт. хуб, ана беда кун. пурсам аз шумо ки чӣ сабаб шуд ки ҳамин касб ба шумо интихоб кардед? Сарояндагӣ, яъне боз аз жанри шашмақом. албатта дар дили ман меҳри сурудхонӣ, санъаткорӣ аз аввал ҷо дошта буд. лекин дар жанри шашмақом не. албатта сурудҳои халқӣ мехондам, эстрадни вариантҳо суруд мехондам, лекин шашмақом не. Шашмақомро на он қадар зиёд гӯш мекардам, тамошо мекардам. ҳоло бошад тӯли 4 сол аст дар дасти устод Хуршед Иброҳимзода таҳсил намуда истодам дар жанри шашмақом. пиёзро пиёза ман реза мекунам, чунки реза кардани пиёз камакак барои занҳо. ман ҳам мекунам. бале. хуб, ана хато накунам, имрӯз фаъолият карда истодаед дар ансамбли давлатии шашмақом. албатта. хуб, фаъолият чӣ гуна аст дар он ҷо? Дар бо ҳамроҳи устодон, мисол чӣ гуна шуд ки шуморо даъват карданд ба ансамбл? ансамбли давлатии шашмақом аз вақте ки дар консерватория таҳсил карда истода будам, Иброҳимзода Хуршед дар он ҷо кор мекарданд, дар ансамбли давлатии шашмақом кор ва фаъолият мекарданд ва ман ҳам хостам ки дар он ҷо кор кунам, лекин аз сабабе ки дарсҳоям зиёдтар буд, натавонистам ки аз якум курс ё ки дуюм курс рафта кор кунам. баъд вақте ки сеюм курс шудам, маро Хуршед Иброҳимзода ба он ҷо бурд ба кор ва маро Фурқат Саидзода хуб қабул карданд. ҳоло бошад бо ҳамроҳи устодон мо кор ва фаъолият карда истодем. чандин сурудҳои худро дар он ҷо сабт намудем дар ансамбли давлатии шашмақом бо кӯмаки устодон Иброҳимзода Хуршед, Фурқат Саидзода ва дигар маълима Лӯҳира Муминова ва дигар устодон. медонед, баъзан вақт ҳамин хел мешавад ки фикр мекунам дар ҳама одамон ҳаст ҳамин хел, дар ҳама нафарое ки мисол як муҳити нав медарояд. мисол дар манам буд вақте ки аввалин маротиба мисол бо ҳамроҳи устодон рӯпарӯ шуда будам, устодони ҳамин санъати театрӣ, актёрӣ, мисол ҳаяҷон буд камака. ҷоҳое мешуд ки ҳамон дар вақти сухангӯӣ, дар вақти гапзанӣ камакак ҳамон чӣ мегӯянд, ҳаяҷон, аз сабабе ки ҳаяҷон зиёд буд, гапҳоро камкам гум мекардем. албатта ҳамин хелам буд. ва дар шумо ҳам ҳамин чиз ҳаст? аллакай чӣ хел буд? албатта вақте ки ман дар он ҷо кор рафтам, ба он ҷо кор рафтам, устодонро дида гап зада наметавонистам, метарсидам. гапзанӣ ба ман хело қим буд. баъд оҳиста оҳиста бо мурури замон бо онҳо одат кардам ва ҳоло бошад озодона бо онҳо гап мезанам, гуфтугӯ мекунам. албатта и дар аввал ҳамин хел одам. дар оила санъаткор буд дар оилаи шумо? дар оилаи мо санъаткор набуд. санъаткор набуд, яъне дар оила? албатта дар оилаи мо санъаткор нест. аз он оила як ман санъаткор ба фикрам. хуб, бед равғана метавонем ки камакак падару модар чӣ гуна пазируфтанд вақте ки шумо интихоб кардед ҳамин касби сарояндагӣ? онҳо ягон зиддият ҳам надоштанд барои санъаткор шудани ман. ҳама розӣ буд? ҳама розӣ буд. дар оила ҳама розӣ буд ки бародарон? албатта мо дар оила 3 нафар духтар ҳастем, бародар надорам. хуб, лекин падару модарам, бибиям
зид набуданд ки ман санъаткор шавам. Яъне зид набуданд? албатта зид набуданд. хуб чӣ хел аст акнун ин касб вақте ки сол 4 сол таҳсил кардед фаъолият кардаистед ва дар чорабиниҳои широ кардед чорабиниҳои давлатӣ ҳам мебинем ки шумо широ мекунед. хуб ҳамон чӣ гуна аст акнун ҳамон ҳиссиёте ки ҳаст мисол 4 сол таҳсил кардед дар ҳамин касб чӣ гуна буд вақте ки аввалин маротиба ба ҳамон саҳнаи касбӣ ҳамроҳи устодон баромадед? хеле ҳаяҷон доштам вақте ки аввалин бор рӯи саҳна баромадам. хеле ҳаяҷон доштам, метарсидам, тарс бисёртар дар дилам ҷо дошт. ҳоло бошад на он қадар тарси саҳна дур шуд. биёд як суруд барои мо барои бинандагони телевизиони Сафина сароед. ҷоно ман аз фироқат ҳар лаҳза зор гирям. ҷоно ман аз фироқат ҳар лаҳза зор гирям. пайваст аз ғами ту ман дилфигор гирям. пайваст аз ғами ту ман дилфигор гирям. зои саломат бошед. ин суруд аз устод ака Шариф Ҷураев бале бошад. саломат бошед. бисёр садои шумо бисёр ширин аст, бисёр хорам аст. фикр мекунам барои бинандагони мо чӣ мегӯям писанд омад. ана ин ҳама чия мо омода карда монем амихела албатта ҳоло ба дег напартем. не хуб акун чӣ гуна амин чӣ мегӯям дар зиндагии шумо аз чӣ илҳом мегиред? мисол дар вақти чӣ мегӯям роҳафтодагӣ мисол дар вақти роҳафтодагӣ бисёр агар рӯзе зиғ бошам роҳафтода бошам барои ягон кор зиғ шуда бошам хуб албатта сурудхонӣ мекунам. сурудхонӣ мекунед? албатта суруд мехонаму баъд ба кори бори хона машғул мешавам. яъне хонаро бучен албатта тоза кардан хӯрокпазӣ. албатта пиёзмон чӣ хел шуд? пиёзи мо сурх шуда истодааст кам кам. Гӯштам метавонем ро гӯштам илова мекунам. кунем? маромад гӯшта парте ина намак намекунем? мекунем баъдтар бадтар. оли гӯшт камтарак сурх шавад сурух шава барои Тафт сахт шава, нашуданаш бале. баъд намак мекунем. бале боимҷонро ҳам гуфтем ки илова мекунем. албатта як донагӣ як илова дона. мекунем. тайёр карда монем. бале якто аз сиёҳаш ва якто аз сабз. албатта биёед ман як бо шакли 4 кунҷа 4 кунҷа. амихел. кадом сарояндаро зиёдтар шумо чӣ мегӯянд сурудашро гӯш мекунед? ман бисёртар пеш ҳамаро гӯш мекардам. хуб бисёртар нигинаму клубаро. аҳа лекин ҳоло бошад бисёр шашмахон гӯш мекунам устодонро. барнои соқ ва яъне шашмахонам гӯш мекунед? албатта ҳоло бошад фақат шашмахон. сурудҳои эстрада дигару дигар инҳоро камтар. хуб биёед як камакак суҳбат кунем дар бораи оне ки мисол чӣ мегӯянд дӯстони шумо ки берун аз ин касбанд берун аз ин чӣ мегӯянд сурудхонӣ ҳастанд яъне сарояндагӣ ҳастанд чӣ гуна пазироӣ мекунанд шуморо вақте ки шашмахон ман мехоҳам ки мисол шумо ҷавон ҳастед манам ҷавон ҳастам насли имрӯзаи мо камакак дур аст аз ҳамин чиз. албатта мегӯянд чаро шашмахон ҳамин хел албатта мегӯянд чаро шашмахон эстрада не шашмахон онҳо барое ки аз санъати асили шашмахон бархурдор нестанд. Бале. аз ҳамин хотир ин суханҳоро мегӯянд ба фикрам. Мидонед, лекин ман ҳам худам ҳамин хел будам. Пеш шашмахонро гӯш намекардам. Рости вақте ки ворид шудам баъд фаҳмидам ки шашмахон ин як санъати асили тоҷик будааст. албатта ҳар касам ин шашмахонро сароида гӯш кардам наметавонад. ман як дӯст дорам, дӯст ҳаст ки онам пеш вақт ҳамин хел мисол ҳозир шашмахон мехонад. дар зиндагиаш дар федератсияи Русия аст, лекин
вай аввал ҳамин жанри шашмақома хуб гӯш намекард, хуб дӯст намедошт. Яъне баъд баъдтар ворид шуд ба ҳамин кас, як бор хун, ду бор хун. ворид шуд оҳиста оҳиста. Ана баъд медонед ки ҳамин жанр, ҳамин суруди шашмақом, ҳамин жанри халқӣ бисёр як илҳом мебахшад ба ҳамон нафар. албатта ин жанри шашмақом жанри тарбиявӣ. Тарбиявӣ, бале. ҳамаи ғазалҳои аз устодони классик, он ғазалҳо ҳамаш ғазалҳои тарбиявӣ мебошанд. Албатта вақте ки ворид шудӣ, туя мебарад ба як дунёи дигар. Ба як дунёи дигар мебарад. Албатта. Саломат бошед, мо гӯшта омехта кунем ки гӯштмон насӯзад ақалан. Албатта. Албатта, бале. Намак мекунем. Намак, ҳа? Ин намак. Хуб, падару модар, аҳли оила ҳама дар деҳот? Албатта, падару модар дар деҳот зиндагӣ мекунанд. Албатта меравам. Вобаста аз кор. Бинам ки кор камтар бошад, дарсҳо сабуктар шаванд, меравам хона. Хел зуд хабар мегирам. Мол, гӯсфанд. Албатта ин чизо ҳаст. Беҳтарин. Сабзиро ҳамроҳ мекунем. Сабзиро ҳам вориди дег партофтем. Вориди дег мекунем. Бале. Хуб, мебинем ки дар байни гӯшт, сабзӣ, чӣ мешавад? Чӣ мешавад? Бале. Албатта. дар чорабиниҳо иштирок бисёр мекардест, дар озмунҳо? Албатта, дар вақти мактабхонӣ дар ҳамаи чорабиниҳои мактабӣ иштирок мекардам. Албатта. Хуб, ягон мактаби мусиқӣ таҳсил кардед ё ин ки? Албатта, дар давраи мактабхонӣ сурудхонӣ мекардем, дар ҳама чорабиниҳои мактабӣ иштирок мекардам. вақте ки ба консерваторияи миллии тоҷикистон дохил шудам, ман мактаби мусиқӣ хондагӣ набудам, яъне коллеҷ дигар ва ё мактаби мусиқӣ хондагӣ набудам. Бо супориши ҷаноби олӣ ман ба консерваторияи миллии тоҷикистон дохил шудам. Аз мактаби миёна ба консерватория дохил шудам. Яъне яку як бора? Албатта. Душворӣ намекашидед дар аввал, соли аввал? Албатта, вақте ки ба консерватория дохил шудам, дарсҳои мусиқӣ ба ман бисёртар мушкил буд. Наметонистам. нота намефаҳмидам, нотаро вообще намефаҳмидам. Тамоман намефаҳмидам ин чӣ бошад гуфта. Лекин устодон ёд медоданд. Ҳар рӯз на ҳама мисол вақте ки омад мон фаҳмиши мусиқиам на ҳама дорад. Албатта, на гуфтем фаҳмиши мусиқӣ. На ҳама дорад яъне. Албатта, дар он ҷо вақте ки ман дохил шудам, ҳамкурсони ман ҳамаш аз мактаби мусиқӣ гузаштагӣ буданд. Бархурдор буданд. Лекин ман набудам. Онҳо мефаҳмиданд, дар дарс менишастанд. муаллим бо мо гап мезад, аз мусиқӣ гап мезад, онҳо ҷавоб медоданд, лекин ман намедонистам, хаб мекардам. баъд оҳиста оҳиста ёд гирифтам. Аз уҳдаи кадом намуди асбоб мебароед? Албатта, аз уҳдаи асбоби дутор. Дутор, яъне дутор менозад? Албатта, дутор ва пианина. Беҳтарин. Хуб, биёед акнун ҳамаи маҳсулотҳоро ворид дег кардем, бинандагони гиромӣ. Акнун бояд гузарем ба хӯриш. Албатта. Ин хӯриш ном дорад, хӯриши шакаробӣ. Бале. Асбоби мусиқии дуторо, асбоби халқӣ аст. Албатта. Аз ки шуморо омӯхт? Як сол дар дарси Малима Ҳуррият дуторо омӯхтам. Хуб. Тӯли 1.5 сол. Тӯли 1.5 сол дар дарси Малима Ҳуррият дуторо омӯхтам. Баъд ҳоло бошад дар дарси Шарифзода Бахтовар дарси дутор мегирам. Дарси дутор мегиред? Албатта. Чӣ гуна аст? Хуб, аз удааш инсон мебароед навохтан ё ки ҳоло? Аввал наметонистам, хело ба ман қиин буд. Ҳоло бошад метавонам. Албатта, бале. Сурдаи халқӣ ҳам гуфтед ки месароед? Албатта, кам месароем. Бале. Беҳтарин.
ҳозир бодирингро шумо реза кардед? албатта бодирингро реза кардем. баъд аз ин помидорро. помидорро. Рамад. хуб, ки амн ба шумо кӯмак мерасонад дар интихоби матни суруд, дар чӣ мегӯянд мусиқӣ, интихоби мусиқӣ, сохтани мусиқӣ? албатта ҳоло дар тӯли 4 соле ки ман дар консерватория таҳсил менамоям ва тӯли 1.5 сол аст ки дар кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ансамбли давлати Шашмақом кор ва фаъолият мекунам. 2 оҳанги худро сабт намудам ва дигар оҳангҳо аз оҳангони классик, яъне Шашмақом. дар ин 2 суруди ман албатта ба ман дар матни шеър кӯмак расонидан. дар матни шеър ба ман аввал худам интихоб мекунам, баъд пеши назди устод ман аз 2 устод фақат тавсия мегирам, Иброҳимзода Хуршед ва Фурқат Саидзода. аз онҳо маслиҳат мегирам ки ин шеър чӣ хел аст, ин оҳанг чӣ хел аст гуфта, аз онҳо маслиҳат мегирам. агар ки суруд оҳангаш ягон ҷои оҳанг камбудӣ дошта бошад, ба ман мефаҳмонанд, бо хубтар мекунанд. агар шеър маънии паст дошта бошад, ба ман мегӯянд ки ин шеър маънии паст дорад ё ки ба талабот ҷавобгӯ нест. ва ман боз дигар шеърҳоро мекунам аз дигар устодон, аз дигар шоирон. боз ҷустуҷӯ мекунеду? албатта боз ҷустуҷӯ мекунам. назди устод мебиёед? бале. боз ҷустуҷӯ мекунам то ҳамон оҳанг шеър ҷои худашро ёфта, ман пеши устод омадан мегирам. устодон омадан мегирам. беҳтарин. ва онҳо албатта ки кӯмак мерасонанд. албатта ки ба ман кӯмак мерасонанд. ҳамин дар аввал ҳамаи сарояндагон, ҳамаи ҳунармандон, филмноманависон, драматургон, ҳама дар ҳамаи касб дар аввал пайравӣ мекунад ба як нафар, тақлид мекунад, яъне ба як нафар. хуб, ба ки шумо дар ҳамин аввал ки имрӯз ҷавон ҳастед, фикр мекунам ҳоло ба ки пайравӣ мекунед, ба кадом сароянда? ман ҳоло бошад бисёртар кӯшиш мекунед ки ба ҳамон монанд бошад сурудҳои шумову сабки шумо? ман бисёртар сурудҳои суруд не, албатта бисёртар Барнои Соҳуховаро гӯш мекунам, Иброҳимзода Хуршедро, Мастона Эргашеваро ки маро тӯли 2 сол дарси ансамбл омӯзонидан. Мастона Эргашева албатта бисёртар онҳоро гӯш мекунам ва пайравӣ ба ҳаминҳо мекунам. бале, чунки хеле ки ҳаст дар аввал пайравӣ ҳоло бошад бисёртар, ҳоло бошад дар ансамбл бо ҳамроҳи муаллима Луҳира Муминова бисёртар кор мекунем, суруд замзама мекунем. бисёри кашишҳои овоз ба онҳо монанд шуда истодааст, онҳоро ҳам гӯш мекунам. беҳтарин, саломат бошед. биёед акнун аз ҳамон суруди ки тоза иҷод аст, бояд ки барояд аз ҳамон суруде ки аз шумо аст, яъне метавонем камакакаша сароим? албатта. дар ҷону дилам навои истиқлол аст, осудаги аз ҳавои истиқлол аст. дар ҷону дилам навои истиқлол аст, осудаги аз ҳавои истиқлол аст. дарде ки ба талхияш ҳақиқат бошад, дарде ки ба талхияш ҳақиқат бошад. ширини ӯ давои истиқлол аст, ширини ӯ давои истиқлол аст. ин суруд аз худи шумо аст, яъне албатта матни суруд аз ки аст? матни суруд аз Давлат Сафар, оҳанг бошад аз худам. яъне шумо худатон ҳам оҳангам месозед? албатта, вақте ки як сурудро мехоҳам ки сабт кунам, барорам, албатта аввал аз устодон тавсия мегиред? тавсия мегирам, албатта. баъд онро сабт мекунам. дар аввал чӣ гуна аст ҳамин оҳангсозӣ? яъне матна гирифтем, ана матна дорем ҳаминҷа, ана ҳамуна мисол чӣ хел бо фортепианам мешавад ё ин ки чӣ гуна аст? албатта бисёртар ҳамин 2 оҳанге ки ҳоло ман аз худам кардам, хуб, ин
асаби оромро талаб талаб мекунад. хуб вақте ки Таби таби нағз дошта бошӣ, болида дошта бошӣ, амин шеърро дида яке илҳом мебиёяд. илҳом мебиёяд Худаш илҳом мебиёяд. Аҳа. баъд як кам мусиқӣ дар майнаи сар омадан мегирад ва онро дар фортепиано ноташа ёфта менавозам. дар танҳоӣ дар танҳоӣ, албатта дар танҳоӣ. баъд ки камак ки аз худ камтар ки тайёр шуд, баъд ба устод нишон медиҳам. беҳтарин мехоҳам пурсам вақти холигии шумо бо чӣ мегузарад? вақти холигиатонро бо мисол истироҳат мегузаред ё ин ки бо кадом кор машғул мешавед? агар вақти холигӣ ёбам, хуб бисёртар бо суруд мегузаронам. суруд яъне тамрин тамрини сурудҳо. аз устодон сурудҳоро гӯш карда тарзи хондани онро ёд мегирам. бисёртар ба суруд. албатта. хуб ҳамин вақте ки ба деҳа меравед ҳамроҳи худ ҳамон асбоби мусиқиётонам як гирифтаед на ин ки мебаред? агар деҳа равам вақти ҷавоби мактаб бошад, албатта мебарам. хуб дар он ҷо лекин дар танҳои худам машқ дар он ҷо мекунам. модар падар намегӯяд ки як камакак биё камакак мегӯянд, лекин ман изо мекашам ҳайваё. аз аҳли хонавода? албатта. чӣ хеле ки ина бо ҳамроҳи шумо ё ки саҳна бошад, замзама мекунем, суруд мехонам, дар он ҷо изо намекашам, Дар он ҷо лекин дар камакак шарм аст. назди оила камтар шарм медорам Бале. аз сурудхонӣ. бале инам хелам аст. Ягон бор нахондед дар оила? хай мехонем, Замзама ӯи хел бисёр не. падари шумо аз гуфтед ки сароянда нест, санъаткор нестанд? падарам коркуни таъиноти махсус Аҳа. буданд. хӯришам гирифте дар табақ ҳа? албатта. бед мегузарем ба қисми хӯрок. ана бисёр зебо, бисёр намудашам ҳа? помидораш бисёртар бале помидораша бисёртар монем албатта бошад. боз ана беҳтарин мана бинандагони азиз бисёр хӯришам омода аст ки ва истеъмол кунем. мегузарем ба хӯрок. биёд марамат шумо ина мебардориду ман медорам ба шумо кӯмак мекунам. албатта. чӣ ки гуфтем имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз хатмкунандаи консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарояндаи ҷавон, сарояндаи ансамбли давлатии шашмақом ва барои мо омода намуданд бисёр хӯроки бомазза ки ҳоло бояд чашему маззааша як ба як ба шумо расонем бидандагони азиз ва хӯриш. хуб акнун вақти чашиданашам расид. вақти аз ҳама муҳими барномаи мо, вақти аз ҳама муҳими барномаи лазиз аст. марамат аз гӯшташ гирем камакак. чхел гӯшташа гирифтед ё ин ки? гӯшт. бале бисёр баҳора шумо метиҳем. бисёр болаззат. саломат бошед. бисёр бомазза пухтааст. бисёр хӯроки бомазза барои мо омода кардед. марамат камака хӯриш. шумо метавонед хӯришам гирифта кашед. бисёр хуб. ҳамин райҳон ҳам бӯяш ҳам маззааш маро бурд ба солҳои пеш ба деҳот ки хурдтар будам. ҳамин хел дар хӯришҳо ҳамин хел райҳон зиёдтар истифода мекарданд дар оши буридаву ҳамин хел хӯрокҳо. саломат бошед. бисёр хӯроки бомазза. дастони шумо дардро набинад. ташаккур ки даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи мо. чӣ хел ки гуфтем маззаи такрорнашаванда аст, бомазза аст. саломат бошед. ва шумо
чӣ таманниёт доред барои бинандагони мо? ба кулли мардуми тоҷикистон бурдборӣ, тани сиҳат, хонаи обод ва бигзор ҳамеша тоҷикистони азизамон софу беғубор бошад, доимо гулгулшукуфон бошад ва ҳамеша ҳар як хонадони мардуми тоҷик хурсанд бошанд. Саломат бошед. Манам аз фурсат истифода бурда ба тамоми бинандагони телевизиони Сафина тамонаи онро дорам ки ҳама вақт саломат бошанд, сарбаланд бошанд, дар хонаи онҳо файзу баракат, мева, сабзавот, ҳамаи чӣ хел чӣ мегӯянд зиёд бошад. Бале, саломат бошед. Шумо ҳам ки боз як бори дигар миннатдор ҳастем, даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи лазиз. Хуб, бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз аст. Хайр то барномаҳои оянда.